ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин яъне Knockout.tg қарор доред. дар видеоролики имрӯза оиди аз куҷо бепул тамошо кардани ҷанги Фаридун Одилов мо гап мезанем. дар ягон ҷо ба ҳузур шида лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. рафтем. дӯстон, пеш аз саршави видеоролик ай ҳама шумо хоҳиш мекунем ки ба инстаграми мо обуна шавен, чунки мо хабарҳои ҷолиба аввал дар уҷа пешкаш мекунем, баъд аз он боша дар YouTube. ссилка инстаграм дар описанияи видео. чӣ хеле ки аллакай ба ҳамаи мо шумо маълум аст, аллакай ҳамин бегоҳ дар шаҳри Москва дар аренаи Венера Усман ва турнири бениҳоят калон ва ҷангҳои беҳтарин мо шуморо интизор аст. ва дар карди асосии ин турнир ҷанговари тоҷик Фаридун Одилов бо ҷанговари канадагӣ Энок Торрес бо лақаби Торнадо набард хоҳад кард. ҳамчунин дирӯз маросими вазнкашӣ ва рӯ ба рӯ бо ҷанговарон хуб гузашт. хотиррасон мекунем ки Фаридун Одилов дар дараҷаи вазни миёна баромад мекунад. дар турнири навбатӣ Eagle FC 43-12 ҷуфт ҷанг мо шуморо интизор аст ва ногуфта намонад ки набарди Фаридун Одилов ҷанги дуюми карди асосӣ мебошад. ҳама акнун мегузарем ба қисми асосии видео ки мо шумо интизор будем. ин турнир ай куҷо тамошо кардан мумкин аст. турнири Eagle FC 43 соати 18:00 бо вақти Москва ва бо вақти душанбе соати 20:00 сар мешавад. ин турнира бепул дӯстон шумо ай шабакаи матчбоез аз аввал то охирша тамошо карда метонед. ҳамчунин мисли ҳар вақта ссилкаи турнира ай телеграм канали Knockout.tg дастрас карда метонед. аз ссилкаи телеграм боша дар комментария закрепит шуда. ҳамчунин агар имконияти пахши мустақим боша, мо дар шабакаи иҷтимоии инстаграми худмон ба таври мустақим яъне прямой эфир ҷанги Фаридуна пешкаш мекунем. ба ҷанговари тоҷик бародармон Фаридун Одилов ғалабаи дурахшон ва якумин муҳофизати камарбанда бо ғалаба орзумандам. дӯстон, биёен ҳамакаса бародари худмона Фаридуна дастгирӣ мекунем ва дар таги ҳамин видео Фаридун ба пеш менависем, то ки видео дар топи YouTube бошад. ҳозир боша подписатсия кардану зангулачаро шатахати задана фаромӯш намекунем, чунки ҳама вақт хабарҳои ҷолиба мо пешкаштон мекунем. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. хитона дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед, доимо бо шабакаи Knockout.tg бошед. то видеоролики навбатӣ, хайр. ай тоҷикисто, ҳамадан салом, мардои лоӣ, бачаҳои тоҷик, ай тоҷикисто.